барномаи интихоб. ҳангоми кор бо ин барнома шумо бо истифодабаранда имконият медиҳад ки ӯ ҳуқуқи интихоб карданро пайдо кунад. дар барномаи интихоб шумо элементи нав истифода мебаред, элементи калид option button. лоиҳаи option button ки дар компакт диск ҷойгир аст кушоед. тақсимоти эълонкунии глобалӣ. ҳоло ба шумо лозим меояд коди тақсимоти эълонкунии глобалии формаро дохил кунед. FRM Options, яъне дар наздикии оинаи код ки барои оператор таъин шудааст, кадоме ки барои барнома ҳамчун қисми як лух нигоҳ дошта мешавад. мисоли чунин оператори глобалии Option Explicit мебошад. мафҳум ва маънии онро оянда мутолиа мекунем. ҳоло шумо бояд дохилкунии коди тақсимоти эълонкунии глобалиро ёд гиред. бо пахшкунии ду маротиба дар дилхоҳ ҷои форма оинаи кодро кушоед. рӯйхати дар қисми чапи болои код ҷойгиршударо кушоед ва пункти General, яъне тақсимоти умумӣ, ва аз тарафи росташ бошад пункти Declaration, эълонкунӣ. эҳтимолан шумо дар он ҷо чунин кодро мебинед. сатри формулаят эҳтимолан аллакай сатри Option Explicitро ба он ҷо гузошт. акнун пахшкунии тугма дар тақсимоти эълонкунии глобалӣ боқӣ мондааст ва шумо метавонед дар он ҷо код дохил кунед. агар дар он ҷо сатри Option Explicit набошад, онро дохил кунед. коди ҳодиса кликро барои тугмаи выход дохил мекунем. тайёркунии процедураро дохил кунед. CMD Exit клик. коди дохилкардаи шумо дар натиҷаи пахш кардани тугмаи выход иҷро мешавад. CMD Exit. бо ёрии асбоби Save Project сабт кунед. барномаи интихобро ба кор сар медиҳем. дохилкунии код ба барнома ҳоло ба охир нарасидааст, лекин биёед дар ҳамин марҳила барномаро як бор боз сар карда медиҳем. дар боли мавқеи калиди уровень 1 тугмаро пахш кунед. дар натиҷа барномаи уровень 1-ро интихоб мекунад ва дар он нуқта пайдо мешавад. дар болои мавқеи калиди уровень 2 тугмаро пахш кунед. дар натиҷа барнома нуқтаро аз калиди уровень 1 гирифта ба калиди уровень 2 мегузорад. дар болои мавқеи калиди уровень 3 тугмаро пахш кунед. дар натиҷа барнома нуқтаро аз калиди уровень 2 гирифта ба калиди уровень 3 мегузорад. байрақи гузошташудаи чекбокс ва мавқеи интихобшудаи Option Button-ро ташхис мекунем. масъалаи ояндаи шумо омӯхтани дар кадом ҳолат будани калид ва кадом ҳолат партофта шудани ҳар як байрақча мебошад. коди ояндаи тайёркунии процедураро дохил кунед. CHK Color Click. баъд аз он CHK Mouse Click-ро дохил мекунед. коди аналогии яъне монанд тайёркунии процедураро CHK Sound Click-ро дохил кунед. баъд коди зерини тайёркунии процедураро дохил кунед. OPT Level 1. чунин коди тайёркунии процедураро бо OPT Level 2 дохил кунед. ба монанди инҳо процедураро бо OPT Level 3 дохил кунед. процедураи Update Label, кадоме ки ҷиғзании он дар коркарди ҳодисаи клик иҷро мешуд, чиро ифода мекунад. дар кадоме аз 6 элементҳо пахш накунед. ин процедураи хуб, кадоме ки шумо маҳз ҳамонро супорида мехоҳед, ногузирона иҷро мешавад. бо пахшкунии ду маротиба дар дилхоҳ ҷои форма оинаи кодро кушоед. командаи Add процедурро, яъне иловакунии процедурро аз менюи Tools интихоб кунед.
дар майдони матни name номи оинаи диалогии add procedure номи процедурро дохил кунед. Update label. тугмаи ок оинаи диалогии add процедурро пахш кунед. дар натиҷа Visual Basic дар оинаи код тайёркунии процедураи Update Label-ро нишон медиҳад. Visual Basic ба шумо тайёркунии процедураи Update Label-ро нишон дод. вазифаи шумо бошад дохилкунии тайёркунии коди барномавӣ мебошад. барои тайёркунии процедураи Update Label коди зеринро дохил кунед. ба шумо хотиррасон мекунам ки коди пурраи процедураи ин барнома дар компакт диск ҷойгир аст. барномаи интихобро ба кор сар медиҳем. пеш аз муҳокима кардани коди барномаи интихоб ба амалиёти он назар меандозем. барномаи интихобро ба кор сар диҳед. ҳангоми тугмаи мушро ба байроқчаҳо ва мавқеи калид пахш кардан дар майдони Label Choice тағйирот дида мешавад. бо пахшкунӣ ба тугмаи выход барномаро тамом кунед.